Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ. Хоҷаги Шпиксатторов, собиқ ноҳияи Ҷиликул. Навора сар кардем аз буқачаи савдошидагӣ. Буқача савдо шид, бародаро. 6000 сомони ровна савдо шид. Нархи аниқ. Ин аи буқачаам савдо шидага, ира соҳибиш набуда, мутаассифона. 6000 сомонӣ савдо шид, бародаро. Бародаро, ҳам дар аввали видео як хотиррасон кунем, драбилкаҳои универсал омодагӣ аст. Ссилкаша ман дар комментария мемонам, видеоша гузашта тамошо кунед. Каседа даркорай барои чорводоро беҳад чизи даркориай, бидроед тамошо кунед. Пурра обзор кардагием. Каседа даркорай метавонед харидорӣ кунед. Ссилкаш дар якум комментария мемонам, даромада видеоша тамошо кунед. Бародаро, ина якти дига моли савдошидагӣ, ғуноҷинай. Ғуноҷин барои молкиния, барои гӯшта чӣ хеле маъқултон бошад. И савдо шид, ози насумша ҳисоб дора. Хоб, и савдо шид 5700 сомонӣ. 5700 сомонӣ ғуноҷинча савдо шидагия, бародаро. Ғуноҷинчаи фарбеча. Наи говам савдо шидагиай. И 7700 сомонӣ. Бо боаз ма қиср ма савум ма нима был? Bolasi bor edi, bolasi o'lib qolgan ekan. Qisir. Ha, suti ham bor, ha? Suti bor, suti beradi bog'i. Hop. И бародаро, ира гусолаш мурда будай, ира 7700 сомонӣ харидагиай. Кам-кам ширам дора. На широш бечора широш рехтеста, ира ё ҷӯшидан дарко, ягон гусолада макондан дарко. 7700 сомонӣ харидааст. Валайма. Манаи бародаро харидагиай. Mana shu aka-ukalarni taniganlar salomini qabul qilingizlar. Hop, barодаро, ина савдо шид гови гусоладор. Саҳар бега 5-6 литр шир. Най соҳиб шай. 13000 сомон савдо шид. Гап нест. 13000 сомон савдо шид, бародаро. Хушам айман ғуноҷини майда. Тамом. На харидум. Ана 5-6 литр шир дошт. Э хола. Мол мендики. Синдики. Мол синдики. Ма, ина моли савдошидагӣ рафт, нархоша гуфте. На ғуноҷини якумзоя иям савдо дай. Роз гирифтагия бо савдо да монда. Бародаро, ина ғуноҷини якум зоид. Гови ёша якум гусола. 10400 харидааст, болои 600 кадаиста. Гусолаш нарай мода? Не, ҳамин соҳибаш гуфт ки 6 литр шир меҷӯшем ина. 6 та не, тиам ами 4-5 та бития соза. Соҳибаш ҳам қа гуфта, 5-6 та гуфта фурӯхта соҳибаш 10400. 10400 харидагай, 11 бозор кадаиста, бародаро. Хоб, ина бародаро, гови гусоладори маҳаллӣ, гови сия, гусолаш буқача. Шириш чанд қайра? Шириш? Ина гусолаш буқача. Биё хушрӯ нишон де ака. Буқачаро бинед. 13000 муомила дора. Шириш чанд қай? Шириш 4-5 та додаиста. 4-5 та додаиста, бародаро. Хай буқачаша динем, 100%. Доставка ба тамоми Тоҷикистон мекунем. Мошин ҳаст, доставка ба 13000 муомила гусолаш буқача карпати тоза. Ина гусолаш як бори дига бинем. Буқа рафтагӣ бо? Буқа рафтагӣ. Чанд қашид? Я мошида. Я мошид буқам рафтагӣ, бародаро. Хай ина. Гови манаи бародар. Гап зан. 903 308 308. Адрес куҷода? Оғҷар, Оғҷар Навзамин. О бародаро, ина гови гусоладори Карпат чорумзо, ина аз шохошам маълум ай. Ака соҳибиш чорумзо гуфтеста, мана шохошам бина, ин шохш худаш гап мезанад, чанд гусола ай. Хоб, гусолаш ина. Урғачима? Боласы? Гусолаш мода. Саҳару бега 10 литр шир. Мана чочош бародаро. На гусолачаш, на худи гов. Нархаш 25 000 муомила дора бародаро. Бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. 25 000 муомила. Телефон номери айтинг ака. 904 39 18 00 904 39 39 аёд биромада сунш. Вале бо дар экран навишта мемонам бародаро номероша. Адрес Гаравтияй. Хоб, одами боварияй бародаро. Бисёр кас мепурсанд чӣ ба номероша намегирӣ бародаро. Ман номерои ҳамонро мегӯям ки худам бишиносам. Баъд молои ношиноса номероша мемонем бародаро, проблема мешавад. Барои ҳамин кадоми шиноса, кадоми одами бовария ай ҳавоёро мемонам. Шутоби пага шумо фиреб нахӯред. Бародаро, савдо шид як ноҷинчаи бақуввати фарбеҳ барои гӯшам соза, барои молкуниам. 8600 сомонӣ савдо шид. 8600. Бародаро, ина яте дига гови гусоладор савдо шид. Гусолаш нарай муқача. Хуну хӯрда бечора. Майда акай гусолаш. Я аҷоибо тайра тамошо кунед. Хоб, нарх навош бародаро 13,5 ҳазор ҳами гов савдо шидай. Саҳари бега 5 та шир дорад. Хоб, ина хушур тамошо кунед гова. 13,5 ҳазор савдо шид. Ина чочош. Хоб бародаро, ина якта варианти хуб. Гови очабача ира харидагиай, очаш хеле хизмат чакадагиай, ҳамин ба хотири ҳамин гусолаш. 16100 сум очабачаро харидам мегам. Ҳозир бо фурӯш намондагиай бародаро. Ҳозир ай пешам нишон медиҳем. Ай очаша, очаш хеле хизмат кардагиай неки. 1600 очабачаро харидааст, и буқачай бародаро бачаш. О бародаро, савдо шудастем онаи буқаи калони фарбе. 18070 сомонӣ бозор кардаистай бародаро, ҳозирашта додагӣ нест. Килобаркашта 45 44 кардаистай. Хучам камера. Ҳо мекунем. 45 44 кардаистай бародаро, соҳибиш 47 мегӯяд. Чанди кади килобаркаш? 45. 45. Шумо инҷа бес. Эй, канал чай канал. Канали Маъмур Азия. Маъмур ра калонак набуда, марда калон. Ай, ма марда марда калону маъмур. Мана. Бул неча? Неча? Хоб, бародаро, ина дутта буқа савдо шид, як ҷоя. 35400 сомонӣ. Аз ака Аз ака mana zakazingiz shogirdlaringizni kamera qilyapmiz. Bu 16 mi? И 16000 сомон савдо шудагия бародаро. И ҳардаш 35400. Ака азиз, зинда бошед, ман рафтам. Aziz aka, mana zakazingiz bajarildi. хушрӯ тамошо кунем бародаро. Хоб бародаро, ина буқаи ангус. Буқаи ангус моҳӣ барин фарби ай. Ина тамошо кунем. 35 000 муомила дора. Ина муомилаш ҳами ай. 35 000 муомила. Бародаро, бозор 28 500 кадай, килобаркаш 50. Килобаркаш 50 боша ветия бародаро. Бародаро, ина буқа савдо шидагия, буқа барои бастан 9300 сомонӣ. 9300. Манаишам савдо шидагия барои бастан. И 12800 сомонӣ савдо шидагия бародаро. 12800. Бародарон, як дига буқача савдо шид 7600 сомонӣ. Чо? Tog'a necha bo'ldi? Ana buqacha savdo shid 7600 сомонӣ. Ana buqachai tag'oyi mayona. Хоб бародаро, ина якта шведи тоза омадааст. 45 000 нархиш муомила дорад. Ака, буғуза қисира чӣ хеле? 6 моҳа буғуза. Чандимишда? Чандимишда буғуза? Сеюм бачашда буғуз 6 моҳа бародаро. 45 гуфти, а? Бозор чанд кад ака? 38 000 бозор кадагия бародаро. А. 38 000. Қадаш ҳами 1,45, 1,50 ҳаст. О, бародаро, ина савдо шид буқои Қазоқистон. Дар чапая навор карда будем ку анино пашмонда буда, ҳамино савдо шид дута. 28500 сомонӣ ҳар душ як ҷоя савдо шуд. Ба пеша тия. Дар бозори Эшбек ноҳияи Дӯстӣ. 28500. Қапошона тамошо кунед.